хотима дод ва раиси пештараш Тоҷиддин Пирзодаро ба ҷояш баргардонд. Хидматгузории хуб вазифаи асосии маъмурияти нав будааст. латукуби афроди ношинос дар Русия риштаи умри саёди 25 соларо бурид. волидони муҳоҷири тоҷик маҷоли суҳбат карданро надоранд. ва Роналду барои бори чорум барандаи тӯби тиллоӣ шуд. ба қатори довталабон Месси аргентинӣ ва Гризмани фаронсавӣ низ шомил буданд. Тоҷиддин Пирзода баъд аз 7 моҳи барканорӣ дубора мудирияти Тоҷик Содиротбонк, як бонки бузурги кишварро ба даст гирифт. моҳи майи имсол пас аз баъд шудани вазъи молии бонки миллии Тоҷикистон Тоҷиддин Пирзодаро барканор кард ва мудирияти Тоҷик Содиротбонкро ба дасти раҳбарияти муваққат дод. Абдулло Ашуров тафсилот медиҳад. Тоҷиддин Пирзода раҳбари Тоҷик Содиротбонк дубора ба раёсати ин бонк бозгашт. Бозгашти Тоҷиддин Пирзода пас аз 7 моҳ сурат мегирад. моҳи майи соли равон бо як дастури бонки миллӣ раҳбарияти муваққат ба ин бонк ҷорӣ карда шуда буд ва он замон Тоҷиддин Пирзода аз ин бонк канор рафта буд. қарор буд раҳбарияти муваққати Тоҷик Содиротбонк вазъи молиявии буҳрони ин бонкро ба эътидол орад. ҳоло бо бозгашти Тоҷиддин Пирзода низ ҳадафи аслии садорати ин бонк ҳамакнун бозпас гардонидани амонатҳо ва дигар ӯҳдадориҳои бонк дар назди муштариёнаш аст. Тоҷик Содиротбонк пас аз фарор расидани буҳрони молӣ ва кам шудани интиқолҳои пулии муҳоҷирони корӣ ба мушкил дучор шуд. Нахуст ин бонк дар пардохти ӯҳдадориаш дар назди муштариён ва дигар корхонаву идораҳои кишвар ба мушкил дучор шуд. Пас дар моҳи майи соли 2016 бонки миллии Тоҷикистон бо як дастури худ ба ин бонк раҳбарияти муваққат ҷорӣ кард то вазъи молиявии бонкро ба эътидол орад. Абдулло Ашуров буд ки гузориш медод. Тоҷик Содиротбонк яке аз бонкҳои сермуштарии Тоҷикистон буда маоши пизишкон, омӯзгорон ва дигар кормандони ниҳодҳои давлатӣ аз тариқи ҳамин бонк пардохт мешавад. Аммо аксари муштариёни бонк тӯли як соли ахир барои гирифтани маош сарсону саргардонанд ва соатҳои дароз назди банкоматон навбат мепоянд. Аз иқтисоддони тоҷикистонӣ Константин Бандаренко дар як тамоси телефонӣ пурсидем ки оё хотимаи мудирияти муваққатии Тоҷик Содиротбонк маънии беҳтар шудани вазъи молии онро дорад? Судя по тому, что назначен предыдущий руководитель, бо таваҷҷӯҳ ба баргардонидани раҳбари пешчини бонк ба вазифа метавон хулоса кард ки ҳадаф зинда нигоҳ доштани банк аст. яъне ислоҳоти амиқ дар фаъолияти банк пешбинӣ намешавад. то кадом ҳад вазъи Тоҷик Содиротбанк ва бонкҳои дигар беҳтар мешавад, ҳанӯз баҳогузорӣ кардан барвақт аст. инро танҳо метавон аз рӯи хизматрасонии бонкҳо ба муштариён натиҷагирӣ намуд. агар бонкҳо хадамоти хуб ба роҳ монанд ва пули муштариёнро сари вақт бидиҳанд ва онҳо ба амонаташон дастрасӣ дошта бошанд, он вақт метавон гуфт вазъи бонкҳо беҳтар шудааст. Это может служить некоторым индикатором оздоровления. Константин Бандаренко иқтисоддони Тоҷик суҳбат мекард. гузориши комилро дар бораи Тоҷик Содиротбонк дар вебсайти ozodi.org бихонед. шаби 11 декабр муҳоҷири тоҷик Саёд Шералиеви 25 сола даргузашт. ӯро 4 соли пеш афроди ношинос дар Русия латукуб карданд ва гурдаҳояш осеби сахт дид. муҳоҷирати корӣ ба Русия дар баробари он ки вазъи иқтисодии хонаводаҳоро дар Тоҷикистон беҳтар мекунад, аммо паёмадҳои манфӣ ҳам дорад. садҳо мавридҳое сабт шудааст ки муҳоҷирони тоҷик ё дар ғурбат ҳалок шуданд ва ё саломатиро аз даст доданд. Шодмон Ятим, хабарнигори Радиои Озодӣ, мегӯяд пайвандони ҷавон то рӯзи охирин барои зинда монданаш талош карданд. як муҳоҷири тоҷики 4 сол пеш аз тарафи афроди ношинос дар Русия латукуб шуда гурдаҳояш сахт осеб диданд. шаби 11 ба 12 декабр даргузашт. Саёд Шералиев зодаи ноҳияи Восеъ 25 сол дошт ва рӯзҳои охир дар маркази трансплантология ё пайвандсозии гурда дар шаҳри Душанбе табобат мегирифт. Абдулло Шералиев, падари Саёд, мегӯяд охирин дороияшон манзили сохтмони худро ба гарав гузошта аз бонк қарз гирифт то фарзандашро муолиҷа намояд, аммо ба ҷое нарасид. дар маркази илмии пайвандсозии узв ва бофтаҳои инсон дар шаҳри Душанбе ки Саёд он ҷо бистарӣ буд, вазъи ӯро вазнин арзёбӣ карда буданд. Саёд танҳо бо гемодиализ зиндагӣ дошт ки нақши гурдаро муваққатӣ иҷро мекард.
او نیاز به پیوند گرده سیاه داشت که عمل آن 48,000 سومانی را تشکیل میداد. با گفته نزدیکان تابستان سال جاری صیاد را دوباره بر روسیه برای طبابت بردند و یک گرده خواهرش را به او داده بودند که در پی انجام ناموافق جراحی گرده نو نیز کار نکرده است. در روسیه بنا به حسابها از 1 تا 1.5 میلیون مهاجر از تاجیکستان کار و زندگی میکنند. هر سال در این کشور صدها شهروند تاجیکستان به علتهای مختلف از عالم چشم میپوشند یا با آسیب و مریضی های گوناگون به وطن برمیگردند. شادمان یتیم، آزادی، دوشنبه. барномаро идома медиҳем. акси як шоири тавонои қирғиз дар пули коғазӣ бо арзиши 200 сомро ки бонки миллӣ соли оянда ба муомилот ворид мекунад, баъзеи сокинони қирғизистонро ба ғазаб овардааст. дар пули нав чашмони шоири маъруф Алиқул Осмонов андаки каҷ ва олус ба назар мерасад. акси Осмонов қаблан низ дар пули нақдинаи 200 соми қирғизӣ вуҷуд дошт ва масъулони бонки миллӣ мегӯянд дар пулҳои нав чеҳраи шоир тағйир нахӯрдааст ва ҳеҷ камбудие дар пули нав вуҷуд надорад. Кавимарси Ато гузориш медиҳад. بر اساس نقشه بانک ملی قرقیزستان در پل‌های نو به استثنای خاصیت‌های امنیتی چهره علیقل اسمانوف نیز باید کمی عوض کرده می‌شد. از این پیشتر ساکنان شکایت داشتند که عکس چندان روشن نیست. برای همین ما تصمیم گرفتیم که به نسخه عنعنوی تهیه پول برگردیم و عکس را دستی حکاکی نمودیم. چهره شاعر در پل نو واقعا هم روشن‌تر شده است، ولی چشمانش کمی آلوس یا کج آمده است. چون این عکس مردمی مشاهده‌کار را به خشم آورد. اما نمایندگان بانک ملی قرقیزستان میگویند که چهره علیقل اسمانوف را عوض نکردند و آن عین عکس پل‌های قبلی است. اما با این هم تعداد افراد ناراضی از عکس نوی اسمانوف زیاد میشوند. در شبکه‌های اجتماعی عکس‌های طنزآمیز پر شده است. ایرینا کاموشکین وکیل پارلمان که از ماجرا آگاه نبود، حتی ناآگاهانه آلوس یا کج بودنی چشم شاعر را حد زد. بعضی طراحان شکل اصلاح شده پول را پیشنهاد دارند. Здесь глаза немножко невнятные и видно, что در اینجا چشمانش چندان روشن انعکاس نشده است. معلوم است که پیلک چشمان پایینند. ما پیلک را کمی بالا و چشمان را کلانتر کردیم. توسط فتوشاپ این کار را انجام دادن مشکل نیست، ولی در نرم افزار سرور یا اکسنت را که بانک معمولا از آنها استفاده میکند چنین امکانیت وجود ندارد. بانک ملی قرقیزستان پول نو را چاپ کرده است و خواهش عوض کردن آن را ندارد. شروع از 1 ژانویه مردم می توانند از پولهای نو استفاده کنند. فعلا نهاد تنظیم کننده بازار اسعار برای عوض نمودن عکس شاعر نقشه ندارد، ولی انتظار می رود که جنجال به اصطلاح کجی یا آلوسی چشم شاعر از بین نخواهد رفت. برمیگردیم به تاجیکستان. عالم و هنرمند شناخته تاجیک جورابک نظری 70 سالگی زادروزی خود را در دوشنبه در احاطه شاگردان و همپیشه‌ها تجلیل کرد. شهرت اوج این هنرمند به دهه 70 و 80 عصر گذشته راست می‌آید که با شیوه خاصی آوازخوانی‌اش محبوب مردم بود. بعداً جنگ شهروندی باعث شد که او تا اندازه از صحنه هنر کنار برود و خود را به علم ببخشد. امردین علیمов در پس منظر زادروزی این مرد هنر زندگی نامه او را ورق‌گردان کرد. یک جوانمردی تاجیک، یک کیفتش هنر، یک کیفتش علم. جوانمردانه، تاجیکانه، هنر علم به پیش برد. جایگان به پیش. جورابک مرادوف هنرمند معروف تاجیکی از خوجند و دوشنبه به تبریک همنامش آمده است. فعالیت حدود 50 ساله جورابک نظریف را در صحنه این گونه توصیف کرد. جورابک نظریف عالم و هنرمند شناخته تاجیکستان 70 سالگی مولودش را تجلیل کرد.
солҳои 70 ва 80 асри гузашта аз маъруфтарин овозхонҳо дониста мешуд ки бо шеваи хоси овозхонӣ ба таърихи ҳунари тоҷик ворид шуд. силсилаи шогирдонеро тарбия намуд ки то ҳол дар саҳна нафарони матраҳ ҳастанд. маъруфтарини онҳо ҷамшед исмоил ва қурбоналӣ раҳмонанд. ҷурабек назриёв ҷуз овозхонӣ дар доираи илмини соҳиби обрӯи хос аст. ӯ дар пажӯҳишгоҳи шарқшиносии фарҳангистони улум фаъолият мекунад ва мудирии ганҷинаи дастхатҳоро ба ӯҳда дорад ки ин мақомро аз ифтихороти худ медонад. ин китобҳо таврот солҳои 30 вориди ганҷинаи мо шуданд. аз назари замони хеле қадимиянд. ҷурабек назрӣ овони мушкил нигаҳбони ин ганҷина буд ва ба қавли худаш ранҷи онро низ кашидааст. ӯро замоне ба ин муттаҳам карданд ки дастхатҳои муҳимро фурӯхтааст. як суб буд ки намояндаҳои идораҳои қудратӣ соли 90 чанд буд ки яки вориди дафтари ман шуданд. бо қаҳри ғазаб мо ҳамон тавротҳои шуморо бинем фалон кунем. хай гуфтам ки ман таврот дорам. бачаҳо бисёр тунд омаданд. гуфтам ки додарам биро берун, баъд ин даргоҳи адаб аст, бидро салом кун, баъд биё гапота бугӯ. баъд маҷбуршон кардам, ҳамин хелам кардан омадан. хай бурдам китобо ман нишон додам, гуфтам ҳамин. ҷурабек назрӣ солҳои баъди ҷанги шаҳравандӣ ба хотири илм баромадашро дар саҳна камтар кард, чунки замона ҳузури ӯро дар бахши ҳифзи ёдгориҳои хаттӣ тақозо мекард. ҷурабек назрии 70-сола ҳанӯз ҳам дар саҳна аз ишқ мегӯяд. ҳанӯз ҳам осори хоҷа ҳофизу ҳилоливу рудакиву камол дар тараннуми ишқ аз забони ӯ садо медиҳанд. ва акнун аз футбол мегӯем. Футболбози маъруфи португалӣ Криштиану Роналдо рӯзи 12 декабр дар Швейтсария туби тиллоиро ба даст овард. ҳамлавари дастаи Реал Мадрид Испания барои чаҳорум аст ки туби тиллоӣ мегирад ва унвони бозигари беҳтарини солро ба даст меорад. чаҳорум туби тиллоии Криштиану Роналдо. футболбози португалӣ рӯзи душанбе дигарбора ҷоизаи мӯътабареро гирифт ки ҳар сол ба беҳтарин футболбози ҷаҳон медиҳанд. бозингари дастаи Реали Мадрид туби тиллоиро солҳои 2008, 2013 ва 2014 низ ба даст овардааст. Роналдо яке аз муваффақтарин бозингарони футбол дар ҷаҳон аст. ӯ дар 54 бозӣ дар тими худаш ва мунтахаби Португалия 51 гол задааст. вале Лионел Месси ҳамлагари дастаи Барселона 5 дафъа ва як бор бештар аз Криштиану Роналдо тупи тиллоиро соҳиб шудааст. як ширкати пиццапазӣ дар ҷопон дар сардиҳои зимистон роҳи нави расондани маҳсулоти худро ба муштариён пайдо кардааст. масъулони ширкат дар ин кор мехоҳанд аз кӯмаки гавазни шимолӣ истифода баранд ва ба омӯзиш додани ин ҷонвар аллакай шурӯъ намуданд. ба ин гавазни шимолӣ бурдани питсаи гармро ба мизоҷон омӯзиш медиҳанд. ин андеша ба сари яке аз раҳбарони муассисаи питсапазӣ дар шаҳри исакари ҷазираи ҷопонии Ҳоккайдо омад. қуттиро бо маҳсулоти фармоишшуда ё дар пушти ҷонвар ва ё дар чана насб мекунанд. ӯ метавонад дар 1 соат то 80 километр бидавад. ба хусус ба ҳангоми барфпӯш будани роҳ ӯ босуръат медавад. таҷҳизоти муосир ба гавазн иҷозат медиҳад ки ба макони лозима дуруст бирасад ва мизоҷон ҳам метавонанд наздик шудани питсаи фармоишшударо назорат кунанд. мо дар чанаҳо навигаторҳои GPS-ро насб мекунем. мизоҷон имкон доранд дар смартфону компютерҳояшон бубинанд ки питсаашон кай мерасад. ширкати питсапазӣ ҳанӯз ба хулосаи ниҳоӣ нарасидааст ки аз хадамоти гавазн ҳамеша истифода кунад ё на, аммо бо таваҷҷӯҳ ба он ки ҳавошиносон дар ҷопон зимистони сардро пешгоӣ мекунанд, чунин имконият вуҷуд дорад. бо нашри ин гузориш барномаи имрӯзро поён мебарем. хабарҳои бештарро дар вебсайти озодӣ.орг ва саҳифаҳои вижаи мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ бихонед. мо ҳамчунин наворҳои диданиро дар YouTube мегузорем. то барномаи фардо, худо нигаҳдор.